салом алейкум, хуш омада ба канали Рӯйгонави бардора азиз. Айни ҳол чӣ хеле ки дидестем, ма дар автовокзали Котельники қарор дорум. Рейсҳои Тоҷикистон аз сар додам бародаро. Ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа рейс мешава. Рейси оянда 4 феврал рӯзи якшанбе да мондагиай. Ба ҳамин хотир нафарое ки мехоҳем бор равон кунен, як рӯз пешакӣ занг занем ва нафарое ки мехоҳем сафар кунен, як рӯз ду рӯз пешакӣ метавонем ки ҷои худтонро бронировать кунем. Аз Федератсия Россия, яъне аз шаҳри Москва билетҳои самолёт арзон шидагиай, метавонем дархост кунем билетҳои самолётам менависем ба нархи арзон. Ва айни ҳол чӣ хеле ки худтон медонед, аз Тоҷикистон ба Федератсия Россия билетҳои самолёт бениҳоят қимат шидагиай. Ба ҳамин хотир беташвиш автобусҳои прямои рейси Тоҷикистон Хуҷанд Котельники ва Душанбе Котельники мешава. Аз Душанбе нархи автобус 10,000 рубл ва аз шаҳри Хуҷанд вақте ки сафар мекунед нархи чипта 8,000 рубл. Ногуфта намонад ки аз Федератсия Россия шумо яъне аз шаҳри Москва автовокзали Котельники метавонед ба автобус сафар кунед, нархи чипта 5,000 рубл мешава 4 феврал. Шумо метавонед пешакӣ харидорӣ кунед бардоро ва нафарое ки шаҳрвандӣ яъне Россияро дорем ва загранпаспорти Федератсия Россия надорем, мехоҳем ба Тоҷикистон сафар кунед, шумо метавонед ки бе ягон мушкилӣ автобус қатӣ сафар кунед ба загранпаспорти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва нафарое ки документ надорен, депортатсия шидагин, видваренитон кардагиан, штрафҳои носупорида дорен, шумо метавонед ки дар ҳамон ҳолате ки яъне 10 рӯз муҳлат додагиан шуморо метавонед ки шароит надошта бошен, насупорида бироен ва фақат ба автобус. Нафарое ки загранпаспорти Тоҷикистон қатӣ мехоҳед сафар кунед ёки нафарое ки документ надорен, шумо метавонед раъда шофёр дастгиритон мекунад, ёрдамтон мекунад то ки ба мушкилот дучор нашед. Айни ҳол худтон медонед ки дар Федератсия Россия бениҳоят рейдҳои зиёд рафтестай. Ба самолётам сафар кунед, аэропорт дағам метиҳанд ва ба автобусам ки бошад сафар кунед, раъда проверкаҳо ҳастай. Ба ҳамин хотир мо ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки яъне шуморо дастгирӣ кунем, соҳ саломат рафта бирасем ба ватан. Бор нафарое ки мехоҳем бори худтонро равон кунед 150 рубл килош аз Москва яъне ба Тоҷикистон, аз Тоҷикистон ба Федератсия Россия 100 рубл мешава килош. Ба ҳамин хотир ҳамарӯза аз соати 8 саҳар то соати 10 шаба шумо метавонед занг занед, нафарое ки мехоҳем ба автобус сафар кунед ва нафарое ки мехоҳед чиптаи самолёт харидорӣ кунед, мо дар хизмати шумоем. Видеоро поделиться кунед, классҳои худтонро дариқ надорем бародаро. Мошинои сабукрав мешава аз Тоҷикистон, метавонед муроҷиат кунед. Автобус айни ҳол аз автовокзали Котельники сафар мекунад Хуҷанд прямои рейс ва нафарое ки Душанбе сафар мекунанд пересадка қатӣ мешава. Пересадка қатӣ ҳам ҳастай, прямои рейс ҳам ҳастай. Ба ҳамин хотир вақте занг мезанед ҳамаи саволотонро ҷавоб гирем, баъд яъне ба боварӣ харидорӣ кунед. Айни ҳол нишон метавонем салонаш дар кадом ҳолат қарор дорад. Автобусе ки имрӯз сафар мекунад прямои рейс Хуҷанд. Саломаш чӣ хеле бародаро? 100% ягон камбудӣ нест? Чӣ хеле ки диден харидорӣ карден омаден ҳамун хела аста? Автовокзали Котельники даен айни ҳол прямои рейс Тоҷикистон, шофёро тоҷик. Чӣ хеле ки гуфтум телефонда ҳамун хела. Роҳи сафед панотон ба худо. Бародарои азиз, салоне ки автобуси Хуҷанд прямои рейс Хуҷанд мерава. И бародаро кадомеш ки Душанбе гирифтаган аз Хуҷанд бо сафар мекунанд пересадка қатӣ Душанбе. Як багаж то 30 килора ройгонай, 5 кило ручной метавонен гирен. Ҷои зарядка дора, фақат шофёро қатӣ яъне гап мезанен. Ҷои ручной клатон ина бародаро. Бала. И бародаро қатӣ шофёрои яъне тоҷики хидмона аз Тоҷикистон, ҷои зарядка ина бисёр савол метавонанд, ака ҷои зарядка надора, вайфай надора, интернет надора. Бародарои азиз, ҷои зарядкаро ина удилнитилоро кашидан то ки шумо яъне интернетам истифода барен, то ки зиқ нашен раҳда. Ягон саволои дигар боша метавонед комментариёда нависед. Роҳи сафед чӣ мода бачаҳо?